я хирсан мешай ба дидори як шиносат бениҳоят шод мешай дидори як дӯсти як ҳамсоя баҳри тиранги як тӯй хирсандӣ мета не ки бо ёди оча не ки бо дидори очаҷон ҳар рӯз ва ҳар шаб дар хоб мекушад ки кай биниш як химори кӯчаҳои ватан мегирам ҳар рӯз як химори чақчақҳои атам мегирам ҳар рӯз ма ҳаму ғарибе ки ёд кад кентоши точкаша ма ҳаму ғарибачае ки сахёд кад даёчаша ҳама сад даёчаҷон шигри хидохона гармай ай кор миём ба ҳазур хов мерам таги по нармай ту барои мазиқ наша оча қатим бачои нағзаямаш бачои намозхона бачои хидо тарса камбудӣ надорем оча фақат ёдат кардам тамом саҳри шод мепартам додарма гап занем ба имо ки бинам таочаҷон дар рӯи нуронит садқа устора бугӯи афта бачам сафед мекунад даста ойликам қариб омад хонаи мара вардош усто ки рӯзи ту ямуҷа мешинан мара дӯстом майли очаҷон ма бирам намози шом махонам дар дуомай худо оча баҳри саломатӣ хоҳам дар киса картаи сбербанк за ҳар кор бегаҳхона ҳар бегаҳ интизорем пухтани абқоти хома ҳар вақте ки дар осмон самолёт бинам очаҷон мегум ғарибе пеши очаш рафта ки ма мондам кай меша рӯзе ки билети ватан да дастам боша да самолёт рӯсӯи ватан ғарибӣ ай пасам боша кай меша рӯзе бини ма ай дарид ромадам бугум очаҷон ёдат кардам инам пешат омадам безор шидам ай дуруғҳои телефонӣ ки мегум созам дуруғам механдам зиқӣ ма истакни ай овозам иҷа ҷавонит медава ғарибӣ мекна пират очабахш ки ростша намегад бачаи мусофират кош кӯдак бошам дӯст дорем кунӣ ки ғарибӣ куштма рости габас шавое ки хов мекунем гишна и саҳар насиб ойликай оча мегирам билет ма ватан мерам очаҷон мара сахт оғӯш гирен дига наместам агар ба занҷир бандан почама ма мерам тоҷикистон ма ёд кардам очама бачо панотон ба худо ма билет дорам имрӯз ма мерам тоҷикистон ма ёд кардам очама